баъзе блогерҳо дар баъди ҷони шумо задагиам. Пас мисли ҳамин бародар каналшонро удалид мекунем не ютуб удалид мекунам. Салом дӯстони азиз, касоне ки халосӣ мехост аз ин бародар, аз канали бародари тоҷик табрик мекунем, халос шудем. Ва нафароне ки мехоҳанд боз бародари тоҷикро пайдо намоянд, пас дар описания силкаи каналшам мемонам, дароен обуна шавед. дӯстони азиз, мо интизори ҳамаи хабарҳои нави шумо ҳастем ва интизори он блогерҳое ҳастем ки мехоҳанд бо якдигар ҳамкорӣ кунанд ё ки мехоҳанд бо ҳамдигар ҳамсӯҳбат шаванд. тӯли чандин сол мо дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. Зиёда аз 50-60 блогери тоҷик бо мо ҳамсӯҳбатанд постоянно. баъзеш боз занг мезананд, аҳволмон мепурсанд. буд блогерое ки қатимон ҳамкорӣ мекарданд, буд блогерое ки қатимон бисёр ҳамсӯҳбат мешиданд. ҳозир бошад хеле камтар шудааст. шояд аз ҳисобе ки канали мо маҳкам шуд. аз ҳамин сабаб ҳозир бошад канали бародари тоҷик маҳкам шудааст. хоҳиш дорам аз ҳама мухлисонаш ки дар омада дар описания силкаи канал мондагӣ ё дизлайк монед ё лайк. касе ки обуна шидан я лайк мона, касе ки обуна нашида дизлайк мона. дар видеои ман против нестам. дӯстони азиз, ман наворҳои шуморо интизорам. шумо хоҳед ки дар канали мо наворҳои шумо бошад, пас ба номерҳое ки дар болои экран меброяд, марҳамат видеотонро роӣ кунед. ҳар он чизе ки боша, ҳар он хоҳиши дошта бошед, марҳамат ба мо роӣ кунед. мо кӯшиш мекунем ки видеоро дар сайти интернети ютуб монем ва хостагии шуморо пешкаши мардум кунем. то бозе дӯстони азиз, боз мегӯм ки мухлисони бародари тоҷик дуроин обуна шавем. то бозе.